260 навъи зироати кишоварзӣ, 79 навъи серҳосили себу ангур ва сабзавоту картошка, бештар аз 20 мошину мошинолоти муштарак ба вуҷуд овардани бузҳои серпашми тоҷикӣ, экотиби зарафшонии қутосҳои помирӣ, зоти алои тоҷикӣ, кроссҳои сермаҳсули мурғон, мукаммалгардонии хусусиятҳои ирсиву маҳсулнокии зотҳои чорво ва гӯсфандони дар ҷумҳурӣ парваришёбанда, 2 навъи кирмаки пилаи Тоҷикистон 1 ва Тоҷикистон 2, Хуҷанд 1 ва Хуҷанд 2 ва 2 дурагаи сермаҳсули онҳо, дурагаҳои дарахти тут, Суғдиён 1 ва Суғдиён 2, бо баромади хуби баргҳои дорои сифати баланд ва зиёда аз 40 ҳуҷҷати меъёриву техникӣ барои ташхис пешниҳод ва технологияи истеҳсоли 57 ваксинаву маводи ташхисиву табобатиро барои пешгирӣ ва табобати касалиҳои ҳайвоноту парранда роҳандозӣ. ин ҳама дастовардҳоро олимони Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон ба даст оварданд. Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон ҳамрадифи истиқлолӣ буда, таи ин муддат олимони ин соҳа 260 навъи зироат, 72 навъи меваи сабзавот офариданд. ҳамзамон аз тарафи олимони соҳаи тиббоиторӣ 1 намуди ваксина ихтироъ карда шудааст, ки ҳамасола 250 000 вояи он ба шакли таҷрибавӣ ба хоҷагоҳи деҳқонӣ пешниҳод карда мешавад. ба намоиш гузоштани натиҷаи заҳмати олимон бозгӯи он аст, ки дар натиҷаи татбиқи дастовардҳо дар истеҳсолот нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ афзун гардидааст. Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон ҳамоҳангсози таҳқиқоти илми кишоварзӣ дар ҳамаи зерсохторҳои комплекси агросаноатии ҷумҳурӣ маҳсуб ёфта, дар рушди бахшҳои соҳа ва афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти он нақши бориз дорад. 30 соли кашфиёту навоварӣ ва татбиқи дастовардҳо дар истеҳсолот дар конференсияи илмиву амалӣ дар мавзӯи рушди илми кишоварзӣ дар давраи истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон натиҷагирӣ гардид. таъкид гардид, ки Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои рӯзафзуни асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар даврони истиқлоли давлатӣ рушд ёфта ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон, ки ҳамсоли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аст, бо ташаббуси бевоситаи асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, академия ба як қатор дастовардҳо ноил гардид. аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо ташаббуси асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ як қатор барномаҳои давлатӣ қабул карда шуд, ки дар он олимон фаъолият намуда як қатор наву намунаҳои растанӣ, наву намунаҳои дарахтони мевадиҳанда ва зотҳои чорва офарида шудааст. олимони академия дар асоси дастовардҳои илмӣ дар тӯли солҳои 1991-2020 соҳиби зиёда аз 210 патент ва 460 шаҳодатномаи муаллифиву ихтироотӣ гардиданд. дар солҳои соҳибистиқлолии кишвар муассисаҳои илмии Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон оид ба тайёр кардани кадрҳои илмии баландихтисос чораҳои зарури андешида, дар соҳаи илмҳои кишоварзӣ зиёда аз 260 рисолаи илмӣ, аз ҷумла 62 рисолаи докторӣ, инчунин зиёда аз 130 рисолаи магистрӣ дифоъ гардид. аз ҷониби олимони Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон 318 китобу монография, зиёда аз 1020 тавсияву дастур ва буклет ба чоп расидааст. маводҳои таҳия шуданд, ки ва муайян гардиданд, ки барои бозтавлидии чорво, барои баланд бардоштани маҳсулнокии чорво ва дар хоҷагиҳои баъзаҳои хоҷагие, ки ҳамкорӣ бо институти чорводорӣ ва чарогоҳи Академияи илмҳои кишоварзӣ доштанд, яъне ки офаридани ҷавҳари зоти чорво, аз ҷумла ҷавҳари зоти қутосҳои экотипи зарафшонӣ дар минтақаи айнӣ ва чоҳи кӯҳӣ, офаридани ҷавҳари зоти қутосҳои экотипи дар минтақаи экотипи помирӣ дар минтақаи ноҳияи Лахши ҷумҳурӣ ва инчунин дар оянда яъне ки афзоиш додани саршумори чорвоҳои зоти гӯсфандони яъне ки дурагаҳо ва офаридани типи шаҳринавии гӯсфандони зоти ҳисорӣ дар назар аст.
олимони соҳа корҳои илмии худро бар он равона намуда истоданд ки масъалаҳои ҳалталаби рушди соҳаи кишоварзӣ омӯзиш ва ҳалли худро пайдо намоянд. таъкид гардид ки олимони академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон дастгирии доимии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро дар рушди илми кишоварзӣ эҳсос намуда бо истифода аз нерӯву захираҳои зеҳнӣ ва имкониятҳои мавҷуда ҳиссаи арзандаи худро баҳри таъмини амнияти озуқавории мамлакат ва баландбардоштани сатҳи зиндагии мардум минбаъд низ мегузоранд.